дастаи истиқлоли тоҷикистон билохира дар даври охири марҳилаи гурӯҳии лигаи қаҳрамонои осиё ба пирӯзӣ даст ёфт. ғалабаи тими истиқлолро муқобили шарҷа ду легионер таъмин намуд. ибтидо дар дақиқаи 14 ҳамлагари кодиварии истиқлол Эрик Бокум ҳисобро кушод. ҳайд бояд намуд ки Эрик Бокум бозигари дастаи гулгӯҳари Эрон мебошад ва дар ҳайати истиқлол ба таври иҷора ҳунарнамоӣ карда истодааст. пас аз ин гол ҳар ду тим имкониятҳои хуби голзаниро ба вуҷуд оварданд ки аз ҳама хатарноктаринаш аз тарафи шогирдони Виталий Левченко буд. дар оғози нимаи дуюм дастаи амуроти имкони хуби ҳисобро баробар кардан дошт, вале ҳунарнамоии муҷаллои Рустам Ятимов монеи ин амал шуд. дар дақиқаҳои изофанамудаи довар Владислав Касминин ҳимоятгари марказии тими истиқлол аз фориғболии бозигарони Шарҷа истифода намуда бо сар голи дуюми тими истиқлолро ба самар расонид. як дақиқа монда то ба хотимаи бозӣ Маркус Мелона баъди дағалбозии муқобили Далери Имомназаров бо корти сурх ҷазо дода шуд ва вохӯрӣ бо ҳамин ҳисоб ба анҷом расид. ҳамчунин дар ҳамин гурӯҳ Ал-Райёни Қатар бо ҳамин ҳисоб қаҳрамони феълии мусобиқа Ал-Ҳилоли Арабистони Саудиро дучори шикаст намуд. дар даҳаи аввали рақобат ҳимоятгари кореягии Ал-Ҳилол Ҷан Хёнсу худголро ба номаш навишт. баъдан дар охири қисми аввал Йоҳан Боли аз паси Ясин Браймӣ истифода намуда ҳисобро 2-0 намуд. дастаи Ал-Ҳилол дар ин вохӯрӣ 24 зарба зад ки аз он 4 ададаш мустақим буд. ҳаминтар баъди хатми бозиҳои гурӯҳӣ Ал-Райян ва Ал-Ҳилол дар ҳисобашон 13 имтиёзист ва дастаи Саудӣ бо таносуби голҳо дар зинаи аввал қарор гирифтааст. дастаи Истиқлол ягона дастае буд ки дар марҳилаи гурӯҳии минтақаи ғарб то ҳамин давр ягон имтиёз касб накарда буд ва бо шикаст додани дастаи Ал-Шарҷа ҳадди ақал ҳамин омори бадро аз байн бурд. дар гурӯҳи И мусобиқа Ал-Садди Қатар Файсали Ҳармаи Саудиро бо ҳисоби минималӣ шикаст дод. насафи Ӯзбекистон дар дораи ҳамин дар бо Ал-Ваҳдади Урдун 2-2 мусовӣ бозӣ кард. дастаҳои Ал-Файсалӣ ва Насаф бо 9 имтиёзӣ зинаҳои якум ва дуюмро ба худ ихтисос доданд. дастаи Насаф дар қатори 3 дастаи беҳтарини зинаи дуюм муроқати марҳилаи плей-оффро ба даст овард. дар минтақаи Шарқ бошад бозиҳои даври панҷум шурӯъ шуданд ки Ураваи Ҷопон Лайон Сити Сингапурро бо ҳисоби 6-0 шикаст дод. тегӯи Кореяи Ҷанубӣ аз садди Шанду Тайшани Чин гузашт. ин тими кишвари Чин то ҳол ягон пирӯзӣ дар ҳисобаш нест. дар гурӯҳи Ҷи мусобиқа бошад ҷиённами Кореяи Ҷанубӣ Юнайтед Сити Филиппинро ки дар ин тим Амирбек Ҷурабоев ҳунарнамоӣ мекунад бо 2 голи беҷавоб шикаст дод. Амирбек дар ин вохӯрӣ 90 дақиқа дар майдон ҳузур дошт. бозии дигари гурӯҳ миёни тимҳои Мелбурн Сити ва Патум Юнайтед бидуни гол хатм гардид. Патум Юнайтеди Таиланд бо 11 имтиёз садарнишини ин гурӯҳ мебошад. Юнайтед Сити Амирбек Ҷурабоев то ҳол ягон имтиёзе ба даст наовардааст. яке аз гурӯҳҳои қавитарини мусобиқа ин гурӯҳи Ай аст ки 3 даста барои рохати марҳилаи баъди рақобати беамон бурда истоданд. дар дораи даври панҷум Олсани Кореяи Ҷанубӣ Кавасаки Ҷопонро дар як вохӯрии мушкил сарафканда намуд. ҷоҳор Дорултаъзими Малайзия Гуанҷоу Чинро шикаст дода имтиёзашро бо Улсан баробар кард.